Дуруд бинандаи азизи шабакаи варзиш, ҳафтаи наватон ба хайр бошад. Хуш омадед ба нашри навбатии барномаи иттилоотии ҳафтаи варзиш. Имрӯз чун ҳамешагӣ ман Фаридун Сафарзода шуморо аз рӯйдодҳои муҳими ҳафтаи варзиши кишвар воқиф месозам. Пас биёед сарвал ба сархати хабарҳо таваҷҷӯҳ мекунему пас он барномаро идома медиҳем. Муборизаҳо барои дарёфти ҷоми бошгоҳи Истиқлол дар шаҳри Душанбе то ба марҳилаи ҳаштякниҳоӣ расид. Ғолибони мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба бокс барои дарёфти ҷоизаи Мавзуна Чориева дар шаҳри Кӯлоб муайян шуданд. Беш аз 300 варзишгар барои дарёфти ҷоми сафири Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон ба ҳам омаданд. Соли 24 аст, ки дар шаҳри Душанбе мусобиқаи футбол ба хотири гиромидошти мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Султон Мирзоев доир карда мешавад. Ифтитоҳи майдончаи муосири варзишӣ дар шаҳри Хоруғ. Чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни наврасони 12 ва 13 сола дар шаҳри Хуҷанд анҷом ёфт. Дӯстони гиромӣ, ҳафтаи варзишии кишварро аз раванди баргузории мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми бошгоҳи Истиқлол оғоз мекунем, ки ҳафтаи сипаришуда бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ анҷом ёфтанд ва аз миёни 26 даста 16 даста ба марҳилаи ҳаштякниҳоӣ роҳ ёфтанд. Шарҳи бештари мавзӯъ дар идома. Дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе панҷумин мусобиқаи анъанавии футболи хурд барои дарёфти ҷоми футболи Истиқлол бахшида ба 31-умин солгарди истиқлоли Ҷумҳурии Тоҷикистон бо маром ҷараён дорад. 14 октябр охирон бозиҳои даври ҳафтуми гурӯҳӣ дар зергурӯҳҳои А ва Б баргузор шуданд. Натиҷаи баъзе аз ин вохӯриҳо тақдири ба даври дигар роҳ ёфтани рақибро мушаххас мекард. Ҳамин тавр бозиҳо ҷолибу диданӣ сурат гирифтанд. Дар панҷ вохӯрӣ баргузор гардида дастаҳои Кумитаи андоз, Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Орион Бонк, АМ Груп ва Рахш Таксӣ пирӯзӣ ба даст оварда, роҳхати марҳилаи ҳаштякниҳоиро соҳиб шуданд. Ҳамин тавр дар марҳилаи ҳаштякниҳоии ҷоми Истиқлол дастаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо Истиқлол, Донишгоҳи миллии Тоҷикистон бо Вазорати маориф, АМ Груп бо Кумитаи андоз, шабакаҳои барқ бо Спитамен Бонк, Вавилон бо 55 Груп, Орион Бонк бо Вазорати молия, Федератсияи футболи Тоҷикистон бо шаҳри Ҳушманд ва Рахш Таксӣ бо хадамоти гумрук бозӣ мекунанд. Қобили зикр аст, ки бозиҳои даври плей-офф тибқи системаи олимпӣ сурат мегиранд. Рақобатҳо барои ба даст овардани ҷоми бошгоҳи Истиқлол бо ҳамин тартиб то рӯзи 30 октябр идома мекунад. Ба иттилои масъулин маблағи умумии ҷоизаи мусобиқа 100 000 сомониро ташкил медиҳад. Ғолиби мусобиқа бо 50 000 сомонӣ, иштирокчи бозии финалӣ бо 30 000 сомонӣ ва барандаи нишони биринҷӣ бо 20 000 сомонӣ қадрдонӣ мешаванд. Рӯйдоди дигари муҳими ҳафтаи сипаришудаи кишвар ин баргузории мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми сафири Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон оид ба теквандо ВТ буд, ки дӯстдорони зиёди ин риштаи варзишро дар шаҳри Душанбе ба ҳам овард. Пас аз ду рӯзи рақобатҳо миёни 300 нафар иштирокчӣ зинаҳои ифтихорӣ насиби кадом варзишгарон шуд, дар идома тамошо мекунем. Бахшида ба 30-солагӣ ба роҳ мондани муносибатҳои дипломатии ҷумҳуриҳои Тоҷикистону Кореяи Ҷанубӣ дар шаҳри Душанбе мусобиқаи кушоди варзишӣ барои ҷоми сафири Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон миёни наврасон, ҷавонон ва калонсолон баргузор гардид. Дар маросими ифтитоҳи мусобиқа кормандони корпуси дипломатии Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон, масъулини варзиши кишвар, роҳбарияти Федератсияи теквандо ВТ ҷумҳурӣ ва доварону ҳайати мунтахабҳои тамоми кишвар ширкат варзида гуфта шуд, ки теквандо ВТ намуди олимпӣ буда, ин аз зумраи варзишҳои миллии Корея маҳсуб мешавад. Тавре масъулин иброз доштанд, мақсад аз ташкили мусобиқа ин пеш аз ҳама баланд бардоштани маҳорати варзишии иштирокчиён, дарёфти истеъдодҳои нав ва ҳавасмандгардонии теквандочиёни кишвар арзёбӣ карда шуд. Ҳамин аст, ки дар мусобиқа варзишгарони дорои камарбанди сурх дараҷаҳои 1, 2 ва 3 аз рӯи синну сол ба 4 гурӯҳ тақсим шуда, дар сабқатҳои инфиродӣ ва даставӣ маҳорати худро нишон доданд. Я с Федерацией тэквондо в Таджикистане, мы вместе открыли это турнир. Мы будем планировать ежегодный турнир. Только в этом году мы начинались. Это турнир для расширения тэквондо в Таджикистане. Вы знаете, тэквондо – это не только борьба, это искусство боя. Тэквондо это раньше начинали в Корее, но сейчас мирный спорт и тоже Олимпийские игры. Через турнир я надеюсь, я хочу увидеть тэквондист, которые получили золотую медаль в Олимпийские игры. Рақобатҳои даставӣ байни мунтахабҳои шаҳру вилоятҳо ва пойтахти кишвар шаҳри Душанбе диданию ҷолиб сурат гирифтанд. Дар ин мусобиқа, ки аз рӯи се синну сол доир гардид, наздики 300 нафар иштирок намуда, маҳорату ҳунар ва истеъдоди худро нишон доданд. Рақобатҳои даврӣ 2 рӯз идома кард, ки дар он варзишгарон фаъолона иштирок намуданд. Мавриди зикр аст, ки дастаи мунтахаби теквандо БТ вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ҳайати мукаммал иштирок намуда, ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. 2 рӯз ҳаст, ки дар шаҳри Душанбе якумин мусобиқаи кушоди ҷоми сафорати Корея баргузор гардида истодааст ва дастпарварони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳам дар ин мусобиқа иштирок намуданд. Ба сазовори 4 медали тилло, 1 медали нуқра ва 3 медали биринҷӣ сазовор гардидем. Ва ҳамагон маълум аст, ки аз пеш мусобиқаи Намангон ҳаст, ки дар ҳамин мусобиқае ки варзишгаро ҷойҳои якумро ишғол карданд, мо метавонем дар мусобиқаи Ӯзбекистон иштирок намоем. Рақобатҳо дар намуди даставӣ байни мунтахабҳои мардона басо ҷолибу шадид сурат гирифт, зеро ҳар кадом варзишгарон бо мақсади ба даст овардани нишони заррини мусобиқа вориди рақобат шуда буданд. Дар даври ниҳоӣ рақобатҳои даставӣ теквандочиёни шаҳри Кӯлоб ва Душанбе сабқат карданд, ки пирӯзӣ насиби варзишгарони шаҳри Душанбе шуд. Теквандочиёни шаҳри Кӯлоб бошад, аз ин ҳунарнамоияшон дар ин мусобиқа изҳори қаноатмандӣ карданд. Дар ин мусобиқа аз шаҳру ноҳияи минтақаи Кӯлоб зиёда аз 40 нафар варзишгарон иштирок карданд ва қувваозмоӣ намуданд. Хоб, варзишгарони мо дар ин муҳориба ҳам инфиродӣ, ҳам даставӣ баромад карда, сазовори ҷои намоён гаштанд. Чӣ гуна ки шумо имрӯз шоҳиди он гаштед, дастаи шаҳри Кӯлоб дар муҳорибаи даставӣ баромад карда, сазовори ҷои дуюм гаштанд ва варзишгарони мо дар вазнҳои алоҳида алоҳида иштирок карда, сазовори ҷои якум, дуюм ва ифтихорӣ гаштанд. Ёдовар мешавем, ки мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба теквандо БТ барои дарёфти ҷоми сафири Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон бори аввал аст, ки гузаронида мешавад. Масъулин ҳам бар ин назаранд, ки баргузории мусобиқаи мазкурро дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе анъанавӣ кунанд ва ҳамасола мусобиқа доир карда шавад. Ман дар ин мусобиқа дар вазни 29 килограмм кадет баромада ҷои аввалро сазовор гардидам. Ман инро барои тайёригӣ барои Ӯзбекистон рафтан ба ин мусобиқа омадам. Ҳам барои варзишамро хуб кардан зиёдтар варзиш мекунам. Дар анҷом ба беҳтаринҳои мусобиқа дар се синну сол медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. 24 сол мешавад, ки дар шаҳри Душанбе мусобиқаи футбол байни наврасон ба хотири гиромидошти мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон Султон Мирзоев доир карда мешавад. Ҳафтаи гузашта 6 даста барои қаҳрамонӣ муборизаро оғоз карданд. Тафсилоти бештар дар гузориш. Мусобиқаи анъанавӣ оид ба футбол миёни наврасон ба хотири гиромидошти мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол Султон Мирзоев дар шаҳри Душанбе ҳафтаи гузашта оғоз гардид. Имсол дар мусобиқа 6 дастаи футболи мактабҳои варзишӣ бо ҳам рақобат мекунанд. Дар маросими кушодашавии чорабинии роҳбарияти Федератсияи футболи шаҳри Душанбе собиқадорони футбол, мураббиён, доварон ва футболбозон ширкат намуда, аз фаъолияти Султон Мирзоев ёдовар шуда, саҳми ӯро дар рушди футбол дар кишвар назаррас арзёбӣ намуданд. Худи Султон Мирзоев аз солҳои 1964 то соли 1969 дар чемпионати Иттиҳоди Ҷумҳурии Шӯравии Социалистӣ дар ҳайати тими энергетики шаҳри Душанбе, баъдан дар дастаи Пахтакори Қурғонтепа ҳунарнамоӣ кардааст. Сипас фаъолияти ӯ дар Лигаи якуми Иттиҳоди Ҷумҳуриҳои Шӯравии Социалистӣ дар ҳайати Помир идома ёфтааст. Ӯ пас аз анҷоми фаъолияти футболбозӣ дар Донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба ҳайси омӯзгор, мураббии футбол ва довар кор кардааст. Бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 26 феврали соли 2002 барои хизматҳои шоён барои рушди футбол ба унвони мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шудааст. Ҳамин тавр сар аз соли 1998 ба хотири Султон Мирзоев ҳамвора мусобиқаи футбол рӯи даст гирифта шудааст. Ёдовар мешавем, ки бозиҳо дар варзишгоҳи Авиатри шаҳри Душанбе сурат гирифта, дар фарҷом ғолибон ва беҳтарин футболбозон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. Акнун ба шаҳри Кӯлоб меравем, ки ҳафтаи гузашта аввалин мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс барои дарёфти ҷоизаи ҷоизадори бозиҳои Олимпӣ Лондон 2012 Мавзуна Чӯриева баргузор шуд. Дар мусобиқаи мазкур муштзанон аз қаламрави кишвар ва ҷумҳурияи ба мо ҳамсояву ҳамҷавор ширкат варзиданд. Мусобиқаи кушоди ҷумҳуриявӣ оид ба бокс барои дарёфти ҷоизаи ҷоизадори Олимпиадаи Лондон 2012 Мавзуна Чӯриева бори нахуст дар шаҳри Кӯлоб роҳандозӣ гардида, дар ин мусобиқа беш аз 90 нафар варзишгарони дохилу хориҷи мамлакат иштирок намуданд. Дар навбати аввал дар ин мусобиқа духтарон байни ҳам рақобат карда, баъди дарёфти мақомҳои ифтихорӣ бо нишону ифтихорнома, ҷом ва дигар тӯҳфаҳои дастандаркорон қадршиносӣ гардиданд. Даври ниҳоии мусобиқа бошад бо ширкати писарон басо ҷолибу хотирмон сурат гирифт ва дар қисмати ниҳоӣ бештар варзишгарони тоҷик барои мақомҳои ифтихорӣ талош варзиданд. Дар мусобиқа, ки аз рӯи 13 вазн миёни мардон ва 12 вазн миёни бонувон сурат гирифт, варзишгарон аз минтақаҳои кишвар, инчунин Ҷумҳурии Ӯзбекистон ширкат намуданд. Миёни мардҳо дар 6 вазн варзишгарони тими Хатлон 2, дар 4 вазн намояндагони шаҳри Душанбе, дар 2 вазн варзишгарони Хатлон 1 ва дар 1 вазн намояндаи Ӯзбекистон ғолиб шуданд. Миёни бонувон бошад дар 6 вазн намояндагони Ӯзбекистон, дар 5 вазн варзишгарони шаҳри Душанбе, дар 1 вазн намояндагони тими Хатлон 2 пирӯзӣ ба даст оварданд. Ҳамин тавр ба ғолибон аз ҷониби дастандаркорон ва худи Мавзуна Чӯриева бо нишону ифтихорнома ва камарбанди ҷоми Мавзуна Чӯриева 2022 сарфароз гардонида шуданд. Ҳамчунин беҳтаринҳои мусобиқа ба дастаи мунтахаби кишвар ҷалб гардида, ба машқу тамринҳои дастаҷамъӣ сафарбар карда мешаванд. Ҳамакнун ба рӯйдодҳои варзишии вилояти Суғд мутаваҷҷеҳ мешавем, ки ҳафтаи гузашта баргузор шуданд. Мо ҳайати эҷодии барномаи ҳафтаи варзиш дар шаҳри Хуҷанд оғози мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Суғд миёни кормандони ташкилоту идораҳо ва анҷоми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни наврасони 12 ва 13 соларо пайгирӣ кардем. Дар шаҳри Хуҷанд мусобиқаи футбол миёни 20 дастаи кормандони ташкилоту идораҳои вилоятӣ барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Суғд идома доранд. Дар даври аввали мусобиқа тими Агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо дастаи Раёсати маорифи вилоят дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон байни ҳам вохӯрӣ доир намуданд. Вохӯрии ин дастаҳо бо пирӯзии футболбозони тими Раёсати Агентии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ба анҷом расид. Вохӯрии дастаҳои Раёсати андоз ва Сарраёсати муҳити зисти вилояти Суғд дар даври аввали мусобиқа дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд ҷолибу шавқовар ҷараён гирифт ва бо пирӯзии тими Сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилоят анҷом ёфт. Вохӯриҳои дигари даври аввали ин мусобиқа дар майдони мактаби варзишӣ рақами 1 шаҳри Хуҷанд баргузор шуданд. Футболбозони дастаи идораи телевизион ва радиои вилояти Суғд дар вохӯрии аввали худ тими Раёсати фарҳанги вилоятро бо ҳисоби 6-3 шикаст доданд ва ба даври дуюм роҳ ёфтанд. Дар бозии дигар дастаи Раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят Бо ҳисоби 9-5 тими идораи кумитаи замини вилоятро мағлуб карда ба даври дуюм роҳашро ҳамвор сохт. Маврид ба зикр аст, ки вохӯриҳои дигари дастаҳо дар даври аввал рӯзҳои истироҳатӣ доир гардида, ғолибон ба даври минбаъда роҳ меёбанд. Ёдовар мешавем, ки чорабинии варзишӣ бо мақсади дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати рушду оммавияти варзиш ва ҷалби сокинон ба тарзи ҳаёти солим бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд роҳандозӣ шудааст, ки дар он 20 даста аз ташкилоту идораҳои вилоятӣ ширкат намуда барои дарёфти ҷоми раиси вилояти Суғд байни ҳам сабқат мекунанд. Ин чорабинии варзишӣ аз рӯи системаи олимпӣ ҷараён мегирад ва дастаҳое, ки дар даври аввал мағлуб мешаванд, аз идома додани вохӯриҳо дар даврҳои минбаъда маҳрум мешаванд. Ҳафтаи гузашта дар шаҳри Хуҷанд марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни наврасони 12 ва 13 сола ба анҷом расид, ки мо ҳайати эҷодии барнома онро пайгирӣ кардем. Дар ин чорабинӣ варзишӣ байни наврасони 12 ва 13 сола 12 дастаи иштирок намуда давоми 15 рӯз байни ҳам сабқат карданд. Миёни футболбозони 12 сола дастаҳои Бӯстон ва Панҷакент ба гирифтани нишони биринҷӣ ноил шуданд. Барои дарёфти ҷому нишонаи зарини мусобиқа дастаҳои мактаби махсуси футболи вилояти Суғд ва ҷавонии ноҳияи Ҷаббор Расулов ба ҳам омаданд. Дар ин вохӯрӣ пирӯзӣ насиби футболбозони дастаи мактаби махсуси футболи вилояти Суғд гардид. Миёни дастаҳои наврасони то 13 сола низ вохӯриҳо ҷолибу шавқовар ҷараён гирифтанд. Нишони биринҷии мусобиқа насиби тими Истаравшан гардид. Дар дидори ниҳоӣ тими мактаби махсуси футболи вилояти Суғд дастаи ноҳияи Аштро шикаст дода соҳиби ҷоми мусобиқа шуд. Ёдовар мешавам, ки байни футболбозони ҳар ду сину сол дастаҳои беҳтарин ба марҳилаи ҷумҳуриявии ин мусобиқа роҳ ёфтанд. Ҳамчунин дар идома ба бозигарони беҳтарин ва ғолибону ҷоизадорони мусобиқа ҷоизаҳои инфиродӣ ва ба дастаҳои ғолиб ҷому нишонҳои Федератсияи футболи вилояти Суғд инъом карда шуд. Панҷ сол пеш дар шаҳри Хоруғ ягон майдончаи замонавӣ барои машғул шудан ба бозии футбол мавҷуд набуд ва ҳоло бошад бо дастгириҳои ҳукумати кишвар беш аз 30 майдончаи футбол дар шаҳри Хоруғ сохта мавриди истифода қарор дода шудааст. Ҳафтаи гузашта наврасону ҷавонони шаҳри Хоруғ боз соҳиби як майдончаи муосиру замонавӣ гардиданд. Маҳаллаи Валдош Гулмамадови ҷамоати шаҳраки Шоҳтемуриён замини ҳамвор кам дорад, аммо сарфи назар аз ин мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру вилоят як кӯҳдоманро ҳамвор карда барои наврасону ҷавонони ин маҳалла майдончаи варзишӣ ва дар канораш як маркази дилхушӣ барои кӯдакон бунёд намуданд. Дар ифтитоҳи майдончаи варзишӣ раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, раиси шаҳри Хоруғ ширкат намуда хурду бузурги ин маҳалларо бо ин рӯйдоди гуворо ва хушҳолкунанда шодбош намуданд. Кӯдакону наврасон ҳам дар навбати худ аз сохта шудани чунин майдончаи варзишӣ шоду масрур ба назар мерасиданд, зеро ба орзуи деринаи худ расиданд. Изҳори миннатдорӣ мекунем, ки аз аҳволи мардум хабар мегиранд, аҳволпурсӣ мекунанд. Ама ин варзишгоҳи бошукӯҳро тақдим карданд барои ин ҷавонон, ки ҳаёти солимро пеш баранду ба корҳои дигар даст назананд. Бо раисон мулоқот кардем, дарди дили мардумро фаҳмиданд, гуфтанд, ки аз об ошомидаҳӣ ҳам таъмин мекунем, бо гуфтанд, ки ҷои кориро барои мардум муҳайё мекунем. Барои ҷаноби ҳолӣ ҳам бисёр ташаккур, ки дар ҳаққи мардумон ғамхорӣ мекунад. Бинандагони гиромӣ, имрӯзҳо боиси фараҳмандист, ки зери сиёсати варзишпарваронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама минтақаҳои кишвар майдончаҳои муосири варзишӣ бунёд шудаву мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтаанд, ки наврасону ҷавонон дар онҳо ба намудҳои гуногуни варзиш андармон мешаванд. Бинандагони азиз, ташаккур ба шумо, ки то ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ кардед. Барномаи иттилоотии ҳафтаи варзишро инҷо ба поён мебарем. Барномаҳои дигари телевизиони варзиш идома доранд. Хайр, то боздид.